дуруд ба шумо дӯстони азиз. инак чун гуфтем се қаҳрамони тоҷик, се парчамбардори тоҷик ва се нафаре ки ростӣ дар байни ҷавонон машҳур ҳастанд, гӯем хато намекунем. хуш омадед. сар мекунем аз тарафи дасти рост. Комроншоҳ, чӣ сабаб шуд ки рӯ ба варзиш? ҳар як чиз сабаб мешавад. 7 карата чемпиони ҷаҳон ва 6 карат чемпиони Осиё. иштирокчии бозиҳои олимпӣ Рио 2016. Вазнаш 90, 28 сола. қаҳрамон оид ба зюдо ва самбо. муаррифгари Тоҷикистон Комроншоҳи Устопирён. ростӣ сабаб аз он буд ки ин намуди куштини самбо, зудо куштини миллӣ аз бобо бобокамон ба мо мондааст. давомдиҳандаи кори онҳо падарам буд, бародарам ва ман, ва имрӯз аз фарзандо сулолаи авлодҳо рафта истодааст ва мо шукри худо афсӯс намехӯрем ки ин шуғлро давом дода истодаем. Муҳаммадҷон, 17-0. бе ягон мағлубият, доимо даст боло. 26 сол аст. қадаш 1.65, вазнаш 59 килограмм. чанд карата чемпиони ҷаҳон оид ба бокс. фахри миллат, бе ягон мағлубият, Муҳаммадҷон Яъқубов. баъдан ҳолатҳо мешавад ки як нафар мегӯяд ки маро падарам маҷбур овардан дар аввал, ман намехостам, ё ки дар кӯча як рӯз бачаҳо маро задан ва ҳамин сабаб умуман як сабабе дорад. барои шояд падарам маҷбурӣ не леки падарам ба бокс бурда монда будам. Ба худашон балечек будам бокс ба синфи ҳафтум будам ё ҳаштум синф будам. залба бурда монда будам. ҳамонҷо сар шуд. Фаридун, чӣ сабаб шуд? нигоҳи ӯ оддӣ нест. зеро ӯро дар Тоҷикистон терминатор мегӯянд. дирӯз нагузашта буд ӯ бо ғолибияти худ тамоми дӯстдорони ММА-ро шод кард. Фаридун Одилов. сабаби мо ки падари мо ҳам варзишгар ҳастанд, пеш омӯзгор будам. дар дасти падарам машқ карда ба ҳамин ба варзиш шавқ даровардаш ки қаболи машқ шудем. секин ҳамин тараф омадем. хуб, баъд аз карьераи варзишӣ ана рафту гӯштинг чӣ нақшаҳо ҳаст? шояд баъд аз карьераи варзишӣ ба мураббигӣ корро давом медиҳем. шогирдоро тарбия мекунем ки парчамбардори миллати худ бошад. беҳтарин кор. Мамаҷон, манам хел мураббӣ мешудем баъд аз карьераи бокс тамом шуда. сабаб пайдо мешуд дар Тоҷикистон ё дар Россия? Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон. Фаридун, мо ҳам ҳамин ба фикрам. ҳамото устод мешавед. оҷираш дига ягон хел фикр намекунам. чаро низ негӯяд ки ман бизнес мешавам ё соҳиби бизнес дигар? вақте ки варзишгарӣ ин чизҳоро фикр намекунӣ. ҳамин умуман дар фикри шумо варзишгар агар ки бо илм бошад, доно бошад, яъне китобхон бошад, хуб аст, кӯмак мерасонад. беҳад бояд авваланбор бояд хондан. пас кадоми шумо китоб хондаед? ҳамаи кадом китоб? ман қариб зиёда аз 100 рӯбоӣ медам. рӯбоии Умари Хайём. ман дар вақти хурдӣ худат бо ҳам дар истироҳатгоҳ будем.
ҳар як шери азёд мекардем. Он вақт дар деҳо биллиарду теннис буд. Як шер як сомон буд. Шер азёд мекардем, пула гирифт бозӣ рафт. муҳаммадҷон охирон китоб чӣ буд? вообще китобхонагӣ не. Не умуман Нам ба синфи 11 дарс мактабхонагӣ там. Фаридун гуфт ки ман китоб хондагӣ خیلی خوندگی هم که من دارم مثل خیلی پیش خوندگی چونی барои чӣ механдад? хеле хуб. ҳамин ҳар варзишгар орзу дорад ки дастболо шавад ва ҳар варзишгар вақте ки аз хона бурун мешавад мегӯяд падар модар дуоям кун то ки муваффақ бишавам. ва нигоҳ кунед ҳолатҳое мешавад ки барои модар ӯ мегӯяд бишнид гар садоям дунёи сахтгӯшон. агар модар як зарра ваи фарзандро бубинад аз ӯ даҳо зиёд вай мешавад. оё модарони шумо розӣ ҳастанд? ҳай комрон он қадар вай нест. муҳаммадҷон, Фаридун, вақте ки зарбаҳо мехӯрдед аз ин чизҳо хона меомадед, модарҳо чӣ мегуфтанд? розӣ буданд? муҳаммадҷон модари ман прямой эфира мебинам уже. одат кардагӣ. Ман нав сарашанда якум бой, дуюм бой, то панҷум, шуштум бой намедидам. Повтор не. баъд аз вай медидам. ёдовар мешавем ки 17-0 аз ин сабаб ҳола ягон зарба. аммо розӣ ҳастам. прямой эфир тамошо мекунам. Фаридун با فکرم که یگان مادر نمیتوند فضای خودش رو خلق بعد کلش دیدن نمیتوند. چون مادر ما هم خیلی نمیبینم و ما میگم بس که دیگه اسپورت هم. комрон дар худи ҳозир яъне ки ҳар кас ҳариф рақиб дорад. мисоли оддӣ дар MMA баъдан варзишгарҳо мегуфтанд ки ҳамин рақибони ман ҳамин бразилицо бисёр сахт ҳастанд, ҳамвазни ману ва рақобати ман аксар онҳо ҳастанд. дар гӯштин киё ҳастанд дар ҳамин соҳа? И дар гӯштини мо, дар гӯштини дзюдо қариб ки довталаб барои бозии олимпӣ 400 нафар ҳаст дар вазни 90 килограмм ва ҳар як ҳариф стили худашро дорад ва масалан баъзе бадан ба бадан туғрӣ намегирад. як ҳариф аст, мисол қазоқӣ Ислом Бозбоев, ман ӯро мезанам. як ҳарифи дигар дорам аз Швейтсария аст, вай маро мезанад ва ӯ қазоқ вайро мезанад. бадан ба бадан стиломо туғрӣ намегирад. акун дар мусобиқа бояд хубтару нақсар омодагӣ киро рақиб мебинем? мисол ё намедонам ягон грузинми ё намедонам ягон россиян ё ягон доғистонӣ ё ягон ки аксар гӯштини мо ҳама ҳарифое ки топ 20 ҳастанд ҳама пурқувват ҳастанд. рости ҳам аз Русия пурқувват аст. масалан он чемпиони Аврупо аст, ҷопонӣ чемпиони ҷаҳон аст, кореӣ чемпиони Осиё аст, мисол қитъавӣ. чандин мусобиқаҳои марҳилаҳои гран-при, гранд-слам мешаванд. ҳама дар ҳама мусобиқа вазни 90 килограмм умуман як лидер надорад. ҳар мусобиқа ҳар як ғолиби нав мебошад. дар як мусобиқа ман ғолиб мешавам, дар як мусобиқа дигар мағлуб мешавам, дар як мусобиқа дигар кас ғолиб мешавад, мусобиқаи баъдӣ мағлуб мешавад. вазни 90 килограмм бисёр ҳам вазни конкуренсия сахт аст. муҳаммадҷон аксар хато накунем дар ҳамин бокс чанд ширкатҳои бонуфуз ҳастанд? 4 хато накунам. яке WFC чиё ҳастанд? WBC, WBO, IBF, WBA. пас савол ҳам чунин аст. ҳарифҳои пурқувват основной мексиканцо пурқувват. мексиканцо ва американцо ҳам пурқувват. мексиканцо ҷонашон сахт. ғалтон нокаут кардан қиин ва душвортар. пеш аз бозӣ ҳарифа меомӯзонетон ё на? чӣ гуна бозӣ мекунад? чап аст, рост аст? қадашо нигоҳ мекунем, баъд чӣ хел кор мекунад, чӣ хел стойканда ваяш, чӣ хел стил бояш. фаҳмо. ҳозир агар ки 4 бошад аз ин ширкатҳо, дар кадом сатҳаш боз пас аз ин ширкат бо ҳаст болотар? мисоли оддӣ он чизе ки маълумоти бештар дар
ММА дорем, хирон хато накунем UFC меистад ки аксар варзишгарон орзуш доранд. Не, бокста нест. Нест. Чемпион фақат. 4 чемпион ҳаст. WBC ҳамаш брактаи чемпион ҳаст. ҳамаш званиш яхел. ҳамаш яхел. Фаҳмам. Фаридун замони 5 сол пеш буд, замоне ки дар ҳам коргардон будем, ҳам дар ҳамин бозиҳои ММА ровигӣ мекардем. баъд ҳамон замон хато накунам бори аввал рушд ёфта буд дар қасри варзиш. баъд Фаридунро даъват кардем, ба кунҷика буд, варзишгар, намоянда баромада буд. ҳамон ҷо гуфтам ки ҳамин бача як чӣ мешавад. мо як урфият вай дорем, як мақола дорем тоҷикона, инро бисёр истифода мегӯям ки ҳамин гусола аз пош маълум аст мегӯям. ҳамин гуна киро дида метонем ҳариф киёст номбақоват? روزی به فکرم همه دولت ها پروژه پیشرفته استادن، همه یگان چی نیست، هم موجه پیشرفته باید همه یگان کسانی دستیند کردن چی نیست، همه اوجه سختن، همه مشق رسودن، اوجه پرقوتتر کسان نمیشه روزی به فکرم همه سختن. همه دولت به خودش از چمپیونی زور دارد، سپورتمنت های زور دارد، همه دولت بسیارن. باید یک چیز من قید کنم که همین از هم محمد جان هم از فریدون حریفاشون قریب که از 7 ماه 8 ماه پیش معین است که با کی جنگ میکنن. مثلا چپ است یا راست است یا گوشتینش خوب است یا که دستایش مثل بوکس است خوب است یا که گرمی. از ما همین 45-50 نفر قرعه کشی میشد. نامعلوم است یکی راستگیر است میگویی که با این حریف هم یکی میغلطه تو با چپگیر میگه یکی با نامعلوم است از ما. فریدون مخفی نیست بین جوانان محاربه آمیخته MMA بسیار مشهورتر است نظر به گوشتین، بوکس، کاراته و غیره، چون یگانه ورزشی که در او همه چی هست. در این پهلوی من گوشتین گیر است، در این سمت باشد مش زن. در MMA اکنون سوال کدومش بیشتر کمک میکند؟ گوشتین یا دسته؟ همش کمک میکنه که بسیارتر گوشتین. چرا وقتی که بوکس چی نماند نزدیک شدن چگونه گوشتین میگیری؟ هم تو بیاید که محمد جان روزی یا نه؟ برای که در تمام جهان همه دیده سازند که گوشتینگیرا هم وقت چمپیون در محاربه آمیخته. فریدون گفتنی است که سابق گوشتینگی؟ نه گردی داری نیست، لیکن بکسورا کم اناخت چمپیون ها بسیارتر در ساحه MMA. در ساحه MMA بسیارتر هم بیشتر همه گوشتینگیرا چمپیون ها. قبول. محمد جان نمیشود MMA سوال شد گفته بودن که محمد جان نمیشود MMA گذارن. خیلی ممکن آینده یک پاپرووات کنم. پاپرووات خیلی بسیار رو چرا نه؟ کامرون چی؟ ما انشالله هدف در پیش بازی المپی است. بعدی بازی المپی خدا خواهد یک دو پیشنهاد است با پدر برادرم مربی کاربری کرده خدا خواهد بعد مصلحت میکنه. یک در اینستاگرام ببینیم دستزنی و کامرانشورا هم پیش کسادیم که گذارد، چون حاضر هموزنی کامرون شاید بسیار پروفسیونال ها باشن یا نه؟ یکن وزنی مسابقه من در جودو 90 کیلو است، وزنی در MMA هم 84 است هم 93. او آدمایی که 93 جنگ میکنن از 100 تا 115 وزن کم میکنن میفروین. برای من بکنم وزنی قلایتر 84 میفروین. آیا با فکر شما برای ورزشکاران همه پیار لازم است؟ مثال اگر مثال گیریم دو قوه جهانی بود که یکیش حبیب و دیگری کانر بیشتر پیار میکرد، بیشتر پیار رو دوست میشد و حبیب باشه خاکساری و اینطور. یعنی که حتی گفته میشود که کانر مردم رو با این تا سمت کشال میکرد و حبیب باشه با صبر و بدن چیزهای خوب
аммо дар зиндагӣ Конор мегуфт ки ман фақат танҳо пиар аст, тамом. барои варзишгар пиар лозим аст? ҳа ё не? аз як ҷиҳат ҳо, аз як ҷиҳат не. ин ҷавоб нашуд. ҳа ё не? 50-50. Муҳаммадҷон, пиар лозим аст дар бокс? Не бар. Ман ба лозим не. خیلی برای ما هم لازم نیست. خیلی چون هر کس دنیا بینیش به خود شده. هر کس рости MMA Русияро нигоҳ мекунем, мисол ширкатҳои мисол Fight Night, яъни бо чиз аст AMC чандин ва ё ҳастанд, мисол Догистон ё Чечения ё ки мисол мардуми Кавказ қариб ки 15-0, 20-0 аст. аз ҳисобе ки масалан пиар намекунад, ҳеҷ кас намешнасад ё ки خود رو گیرشتم لیکن کسی که پیار میکند باز میدینی میشه ده نشوتی گنرر نشوتی ҳама мешнасад. شناسایی بسیارتر میشه از همین طرف خوبتر است نه که وای پیاری که او پیاری یک خیلی پیارا هستن که حقارت دشنام خیلی طرفدار خیلی چیز ما نیستیم. طرفدار این چیز نیسته. یعنی که زیبیشی هر ورزشگر آداب هستن، آداب است که به نهایت بار شده است که می شود که در زندگی فقط روستش نمیگه زیبی شده یکون کس رو زده ای خشمو چمپیون که نمیدونیم فهمو های خوب فهمو بعدن حالتو солҳо мо вақте ки мушоҳида мекардем як чизи хуби дигар ҳам гуфта буданд. дар ҳақиқат дар зеҳни мо набуд, аммо мехоҳем дар бадан бозиҳо яъне ки ҷоиза гонорар пулӣ калон мегиред ва бар замин мо мефаҳмем вай харҷи зиёде доред. осон нест ки ҳам шатта хӯриву ҳам пул кор кунӣ. яъне ки савол чунин буд ки оё аз ҳамин гонорарҳотон шумо хайр мекунед, дасти касеро мегиред ва чӣ гуна бештар киёро кӯмак мекунед, чӣ гуна кӯмак мекунед, дар кадом самт сарфа мекунед пуле ки зиёдӣ омад барои шумо гонорар? Комрон хайрхоҳ хайр мекунем, хаппакак мекунем, амин мекунем. инро гуфтам шарт нест, фикр мекунам. дуруст, аммо манзури мо он буд ки мисол шояд гӯям ки мо толибилморо кӯмак мекунем ё ки варзишгарое ки аз мо хурдтар аст кӯмак мекунем барои дигаро чашмошон боз шавад. ҳам дар деҳаҳо, ҳам дар хонаи майёбон. худоро шукр. муҳаммадҷон, ҳамин хел ма ҳам хел. агар дар оянда муваффақ шаветон, ҳамин гонорарҳотон як самти воло шавад, агар ки шуморо гӯем лоақал дар ҷои зистҳотон ки аслан ҳамаи шумоҳо Тоҷикистонро маърифӣ мекунед. мо умуман солҳо наметиҳем ки шумо куҷогӣ ҳастед, куҷогӣ нестед, дигар не. яъне шумо муаррифгари Тоҷикистон ҳастед, шумо парчамбардори Тоҷикистон ҳастед. дар ҷойҳои зистон лоақал толори варзишӣ мекунед, агар гонорарҳо зиёд шавад. бисёр хуб. муҳаммадҷон, дар баъдан солҳо ҳам омад ки чаро муҳаммадҷон аз тарафи Тоҷикистон баромад намекунад ё ки мегӯянд ки парчами Тоҷикистонро намебардорад? ман парчами Тоҷикистонро гирифта мебурам, бой гирифта мебурам, чанд бор гирифта буромадам. яъне иҷозат медиҳанд он ширкатҳо? парчама ки ин хеле мода кисба гирифта парчам хеле мумкин не хеле каро. барое ки ман ҳам ай кулиби Россия баромад мекунам, ман гражданини Тоҷикистон. барое ки ман ягон на парчами Россия вай мекунам, гирифтам бурам киштам на парчами Тоҷикистон. ман як бор гуфтам, ҳар душа гуфтам гирам буро, ҳар душа гирам бурам ду парчам. ҳозир баъд парчами Тоҷикистонро мебурам нига. агар ки намешавад ки ин рафторҳо кунему, аммо гӯем ки ман намебарорам, ҳамон атрофот секунданҳо мегӯянд ки ҳамроҳ ҳастанд, агар онҳо қапида бароянд чӣ? ба онҳо ҳам иҷоза қапида мебароям? онҳо бароянд, хай мегӯ ман не. ман не. инҳо
من با همین برادر پرچم گرفته نبرد فقط. суол ба ҳамаи шумо. Кадом намуди варзиш пули бештар мебирад? Кадом намуди варзиш? در اینترنت ها میبینیم که بیشتر بکسورا میگیرن. نه راست میگه. در جهان از این معلوم میشود که ورزش فوتبال نه. در سایه ما همین گوشتینگای نوروزی پولهای کلام که ماشین نه ماشین برای شاهجایزه اکنون او وقتی که کودک بیم برای گلیم و چاینک و پیاله گوشتینگ میگفتیم حاضر فقط برای شاهجایزه ماشین و اسب و سالیمای خوبتر و در این گرند پری و گرند سلام ها مثلا در گرند پری $3000 است، در گرند سلام $5000 است، در چمپیونات جهان $25000 است برای یکم. سوال چونین است با فریدون که آیا سال 2022 فریدون رو در UFC دیده میتوانیم یا نه؟ من فکر من که این آرزوی تمام ورزشکارای MMA محاربه آمیخته که در تاجیکستان هست آرزوی همه بچه ها هستن. در خطر اینها با آرزوی من هم هست که ما هم طرف داری همون طرف معلوم میشود که اون طرفش چی میشه. آیا شما از ویتامین ها یا که از بازن داروهایی که قوت میدهد یا دوپینگ بازن چیزهای استفاده میبرید؟ کدومش را اگر استفاده برید؟ تمام ورزشکاری کسبی یعنی پروفسیونال اسپورتسمن ویتامین استفاده میبره. منم شاید محمد جانم فریدونم همه ما باید بسیار احتیاطکار باشی در این چیز چون که ما در وعده قرارداد داریم. این وعده یک شرکتی کنترلی دوپینگ است. ما هر 3 ماه نقشه امین همه روزه رو مثلا ساعت 10 صبح در شهر خوجند در تالار ورزشی استوپیریان بگاهی مثلا در نوع جبور رسولف آدرس هایی که جای خوب می نویسیم و یا از ساعت 6 صبح تا ساعت 10 شب میتونن بیان ما رو آی کنن پرویر سنجشی دوپینگی گذرانن برای همون. اون سنجشگرها تاجیک هستند؟ نه از امریکا میبینن، از روسیه میبینن، از قزاقستان میبینن و من بسیاری امین برای ورزشکارای تاجیک گفتنی هم که حاضر این چیز برای تمام ورزشکاران تاجیک کسب شده است. در تالارها از خود به خود مثلا میرن در یگان فروشگاهی ویتامینی برای من ویتامین تد میگن. شاید در داخل اون یگان معمولی زپرشون پرپارات من شده است. هر یک چیز دیده و دانسته میخورن. بعد حرکت 4 ورزشکاری تاجیک رو با دوپینگ قاپیدن. از نمودی جودو من میگم حسابی که مثلا در تالارها مانده است میبینن و پرسیده میخورن از دیگر آدم ها رو. از این سبب این بوکسورها نمیدونم چه خیلی ما خیلی از فریدون میگه که بعد ویتامینی من همین چکه و پیازی کبودک خانگی است. همین شما ورزشکاران رو چی روحیه شما رو یعنی که بعدا روز میگن موتیواسیون میکرد روحیه شما رو بالا میکند به همین چیز یعنی که تکان میدهد چی؟ اکنون من 28 سال دارم. من تجربه بسیار دارم. بسیار مسابقه اشتراک کردم. من قریب زیاده از 55-60 دولت دنیا رفتم. تمام دنیا ورزشکاران دیدم. در آنجا مثلا در آلمان در اروپا شرایط ها 100% است. مثلا دکتر است، مسگر است، مساژیست، پسیخولوگ است، روانشناس، همه چی لابراتوری است، همه چی است. ولی بچه ها رو مجبور میکنن که بیا مشق کن مثلا ماهانه برای تو. از چیزی که در وی ها نیست در مردم تاجیک است، در ورزشکاران تاجیک است. این ناموس. ما با یک همین ناموس ملی می جنگیم. از یک دیه ها میبریم مثال و یا که مثلا در یک سال 1 میلیون 2 میلیون $2 برای فدراسیون جدا میکنن. ما همین با برابری هم و یا با
5 دقیقه مسابقه میکنیم، اینا هم 10-12 راوند بوکس میکنن، فریدون 5 راوند جنگ میکنن. ما همین یک ننگ و ناموس ملی تاجیک قطعی به محمد جون дар бокс чӣ рӯҳиеро баланд мекунад? дар бокс номи ватана боло бардоштам. авлодон шуда ила авлодон аҳло ила барои хурсанд шаванд, барои чӣ кор ҳамин чемпион мешудам. Фаридун هر یک انسان، هر یک ورزشکار به فکرم مقصد چمپیون شدن و نه فقط از کدام ورزش، هر کس میخواد که چمپیون جهان شود و پرچمبردار دولت خود شود. ما هم از قطار هوایی میخوایم که بعد از ما یک چی ماند ده. من майда будам як видеои боксчи машҳури тоҷики дар Россия аст алон, Малахбеков, Раимқул Малахбеков. ба фикрам 2 карат чемпиони ҷаҳон ҳастанд, 2 карат чемпиони ҷаҳон иштирок, 2 карат ҷоизадори бозии олимпӣ. як калимаи хубе зад ки бо русӣ гуфта буд, интервю дода буд дар як барнома. раньше работали над фамилией, а сейчас фамилия работает над мной. мақсад ки вай машқ карду, меҳнат карду, фамилияшо мисол Малахбеков кард. ҳозир дар давлати Русия, дар ҷумҳурии Калмикия академияи бокси Малахбеков аст. дар он ҷо масалан имрӯз ҳамун Малахбеков ҳам академия дорад, дигар меҳнати кардагиш барои фамилияш, имрӯз фамилияш барои ӯ кор карда истодааст. муҳаммадҷон, бо боксчиҳои ҷаҳон оё бо нафаре мулоқот кардетон, вохӯрдетон, суҳбат кардетон? вохӯрдагӣ Рой Джонс тамом. чӣ суҳбат кардед бо Рой Джонс? чӣ просто салом алейкум. Тамом. ягон бозиҳоро дидааст? ҳамун бозии Челябинсканда бозӣ карда онда ҳамҷанда буд. баъд табрик кард барди боям гуд гуфт. вақте ки ғолибиятро ба даст мегиред, ҳамун эҳсосҳои чӣ гуна аст? ӯ эҳсосота ба фикрам ҳеҷ кас гуфта намешавад, фаҳмонда намешавад. фаҳмонда намешавад. рости вақте ки ҳамин дар педестали якуме истиё ва суруди миллии Тоҷикистон, парчами Тоҷикистон баланд мебаро ва ҳама аз ҷо рост меистанд, ба ту нигоҳ мекунанд. ту як чӣ қадар он машқу азобу меҳнатҳое кашидӣ, чӣ қадар вазн кам кардӣ, чӣ қадар гап шунавидӣ, чӣ қадар баҳсҳо бо мураббиё, бо лату хӯрдо, ҳамаш дар як сона дар пешат ҳеҷ чӣ мешавад. фақат он ҳолатро як ғурури миллӣ, як нанги миллӣ хеле фаровон мегӯяд ки намедонед дар осмони дар пеҷои бовар. ҳозир дар гӯштин суруди парчам садо медиҳад, дар бокс ҳам садо медиҳад, хато накунам. дар ММА не, чӣ мусиқие шавад рафтан мегирад? нигоҳ кунед, рӯзҳои наздик мо нақша дорем филми Сомониро ба навор гирем, аммо тасмим гирифтем ки аз 7 саҳна шурӯъ мекунем. аз ин сабаб мо симомона ҳамон мутобиқ дорем. оё аз дохили шумо, масалан Фаридун, Комрод, оё шумо касе розӣ мешавад ки дар ин филм нақш бозад? орзуи нақш бозиданро доредон дар филмҳои таърихӣ, филмҳое ки бузургони тоҷик ҳастанд? чаро, агар пешниҳод шавад бепул. майлаш бепул. Фаридун من حوزه‌اش نه. ندارم. محمد جان من نمیتونم اکتوری نمیتونم. وقتی که با محمد جان صحبت کردیم بگم من لیکن گپ زدن نمیتونم. گفتم همین ها نه دونه تمام، فقط ها و نه بس.
аз мухлисони тоҷик ҳамаи шумо розӣ ҳастед он гуне ки дар бозиҳо дастгиритон мекунанд? хай ба онҳош эътибор намедиҳем. яктарин интае ки менависанд ӯ чиз ҳаст беӯ намешавад. бисёр аламовар аст, бисёр дарднок аст ки вақте ки тоҷики худат ворид мешавӣ, вақте дар сатҳи ҷаҳонӣ ё як коре мекунӣ барои муаррифии ватан коре мекунӣ, ин чиз ба мо хело шинос аст. аммо медонад баъдан нафарош як чизе менависад ки бовар кунед дили одам хело сиёҳ мешавад. ҳамин дар сухан мо анамин як чизи феъли безеб дорем, на ҳама лекин ман фикр мекунам ки он нафарое ки комментария менависанд худ як тамрин ҳамин варзишгар ё ки ман ё муҳаммадҷон ё ки Фаридунро як тамрин бо мо тоқат кардан наметавонам, вале ба ҷои дастгирӣ кардан, ба ҷои як сухани хуб додан кардан як пасзанӣ мекунанд ё ки мисол ягон гапҳои қабеҳ мезананд. ҳар як варзишгар ҳамун комментҳоро мехонад. бовар кунед дар мусобиқаҳо ғолиб мегардид, о ту фалони, ту хуб, ту беҳтарин. вақте ки мағлуб мешӣ, ира ҷо мебарад, ин хеле. ман фикр мекунам ба ҷои ин хел мисол як гапи пасту баланд дар ҳаққи мисол ҳамин варзишгарон як ҳафтао тамом. ва мо ягон кас барои мағлуб шудан ба мусобиқаҳо намеравад. ҳама барои ҳадаф, барои парчами давлатро баланд бардоштан, барои ғолиб шудан, барои чемпион шудан ба мусобиқаҳо меравад. ва ин гуштинг аст ё ки мусобиқа аст, бурду бохт аст. ҳеҷ кас аз бохт гурехта наметавад, ҳеҷ кас аз ғалаба. ва ман фикр мекунам ки мухлисо фақат як ҳафтао кунанд, мухлисӣ кунанд ва мо дили онҳо. умуман сар ба сар намешитон, ҷанг намекунед дар комментария? Фаридун, ҷанг намекунед дар комментария? барои чӣ ҷамъ мекунӣ? баъдан менависанд гапҳои қабеҳ менависанд, чизҳое менависанд, ростӣ бениҳоят дили инсонро меранҷонанд. хай ман рости гап намехонам. тоқат мекунӣ? мебинам хай бояд чӣ мегӯяд дигар. дар асл баъдан ворид мешавад, мебинед ки як нафарое ҳастанд ки ами лилак нишон тем фаҳмед. давои ахмақ як порчаи шеърӣ мегӯям, ҳатман аз ёд кунед, бисёр дар зиндагӣ барои шумо муҳим мешавад. доим устод мегуфт: ба нодон суҳбати доно, ба санг зарби табар ҳайф аст. яъне ки донову нодон ба он маъно нест, яъни шахси оқилро мегӯяд. вақте ки инсон бифаҳмад ӯ ахмақ аст, вақте саратро бо ӯ мемонӣ, гӯё ки ту як табар ҳастӣ, тез ҳастӣ, гӯё табарро дар санг мезанӣ. ту кунд мешавӣ, аммо ӯ ахмақ, ӯ санг чизе намешавад. ба нодон суҳбати доно, ба санг зарби табар ҳайф аст. аз ин сабаб онҳоро паси сар мекунем ва ҳамеша ба пеш меравем. рости мо низ ва кулли тамошобинон доғу ҳастем ки то охир биравед, обрӯи миллат, кишвар бардоред ва аз паси худ ҳатман шогирдҳо тарбия кунед. ҳатман шогирд тарбия кунед. чун як чизи нозукии мо ҳам ҳаст ки дар ҳамин бобат бегонагӣ мекунем. бори дигар хуш омадед ба ин студияи хурдакаки мо. ростӣ мо суҳбати дигаргун бояд мегузаронем. ростӣ инҷо қаҳрамонони зиёдеро даъват мекардем. толор буд, инҷо мо аз шумо хоҳиш мекардем, инҷо тӯб буд, дигар намуди варзишҳо мекардем. мо шуморо мефаромдем, ҳатто турнику брусу аҷиману бисёр чизҳое ки аз шумо масалан дуртар буд, аз ҷумла футболу чизҳо. аммо аз сабабе ки вақт кам буд, ҳама дар сафар буданд, ҳамаро сарҷамъ кардан намешуд ва дар самти гӯштин чунин бокс лекин нест, кам аст. муҳаммадҷон ҳастанд ё мо намешиносем? киё ҳастанд? Асрор Воҳидов. ин росӣ аслан шарм аст ки мо нашиносем шу. гӯед ки кам пиар кунанд, мо шиносем шуон. пиар кунанд ки то ки шиносем шуон. Шавкат Раҳимов боз ки аст? меҳрубон Сангинов ҳам дохил мешавад. меҳрубон Сангинов, Шаҳбоз Неъматиллаев, ду нафар дар бозии олимпӣ, рӯйхати бозии олимпӣ дорем алон дар бокс. ба шумо омад ва хусусан Муҳаммадҷон
ҳамон дасте ки доимо боло бардошта мешуд, худо кунад ки ҳамин тариқ равад. албатта бурду бохтро ин ҳарду хуб медонанд ва чун ҳар чӣ меояд аз ҷониби парвардигор аст ва фаромӯш накунем ки ҳар чӣ ҳаст ба фоидаи мо аст. хоне ки аст, хон аст. худо нигаҳбони шумо. ташаккур.